Салом алейкум ба кулли мардуми мусалмонон, чӣ дар муҳоҷирен, чӣ дар ҳамин Тоҷикистонем. ҳазору ҳамд барои хизмататон. Зиндаву сарбаланд бошед. ба ҳамин ҷониби шумо, ба дуои шумо инем қайна оператсияки гузашт. ҳама зиндаву соҳ саломат, сарбаланд обод бошед. ина хоҳарчам, ина хоҳармай. بچه‌ام پروردگار کریم همه شما برکت در کسب کار، در رزق روزی، در تن جانتون بریزونه، دولت بی پایان نصیبتون کنه. خداوند کریم که دست همه کمبغل و بی‌نوا و بیچاره ها را بیمارا را شما میگیرین. خداوند دولت تمام نشونده را شما را نصیب گردونه. این بیماری ما را شفای کامل و عاجل عطا کنه و پروردگار شما را خور نکنه. ما پیرو را ایمان بده. پروردگار برکت در سرتون بریزونه. خداوند همه شما راضی باشه. الله همه شما را نگهبان شود. الله اکبر. اللهم صل علی محمد. ассалому алайкум мардум ва хаҳрони гиромӣ, хуб ҳастед? иншоаллоҳ аллоҳ ҳифзтон кунад. мардум ва хаҳрони гиромӣ, барои бародаре ки збор кушода будем барои пересадка ҷигаруш шукрона аллоҳ ҷарроҳишон хуб гузашт. мардум ва хаҳроне ки кӯмак карден, дастгирӣ карден, аллоҳ баракаттон диҳад. дар ёдтон боша, бародар падару модараш аз ҷигари сӯхта ба мо шумо муроҷиат карда буд, кӯмак хост. алҳамдулиллаҳ дар якҷоягӣ мо якҷо шудему барои ҳамин бародар маблағ ҷамъ кардем ва имрӯз ҷарроҳӣ кард, ҷарроҳишон хуб гузаштанд. аллоҳ баракаттон диҳад. ҳар як бародар ва хоҳаре ки дар ҳамин иқдом ба мо буданд, кӯмак карданд, дастгирӣ карданд, лайку комментария ва навороро ба дигарон равон карданд, аллоҳ баракатшон диҳад. бародарое ки кӯмак карден, дастгирӣ карден, аллоҳ аз шумо розӣ бошад. бинед ки ҳар лайкое ки шумо мемонед, комментариое ки шумо мекунед, иншааллоҳ ки ба хубӣ як бародар, як хоҳари дигар аст. иншааллоҳ бинед ки бародар имрӯз дубора мо сабаб шудему ин бародарро дубора ҳаёт додем, не? ва аллоҳ субҳанаҳу ва таоло шифои комил насиб гардон барои бародар. дуогӯ бошед, дуоро дар ҳаққи ин бародар фаромӯш накунед. иншааллоҳ ки дар якҷоягӣ мо метавонем як бародар, як хоҳарро дастгирӣ кунем. баракаттон ти аллоҳ.